салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Инак манзури шумо мегардад боз ҳам як навори дигар аз анами паплинои бенигин. Инами сабзай камакак берангтарай, да навор сабзи баранг омадестай, лекин камакак пастаракай рангаш. Ино се либосаш 200 сомонай. Иҷада ама гулои хушрура ирӯз шумо да нишон метиҳам. Ҳамаш распродажа. Се либосаш 200 сомон. Ина марҳамат касе да ки дар корай нависа доставка дорем. Ранги дигараш дар хотир дошта бошед, игли беҳар фасони хушрӯ буд ё ҳозир аз продажа дафтидагият. Марҳамат дер накунен. Материалошон дубайский паплин. Баъд ана игли дигар, гили хушрӯви дигар. Се либосаш 200 сомон. Ана иглчам аҷоиб гили хушрӯвай барои занҳои калон, бисёр барои занакон мепурсанд. Иам фасонаи духтарако, иам ҳама хел се либосаш 200 сомонай. Паплинакои тоза дубайский қавсаки хушрӯ. Ай сета кам надорем, фақат сета боло. Ина и паплина бинед сафедако ҷона мепурсиден духтарако. Ина саб букакем хушрӯи мулоимай. Ина касе да дар кор боша аз анами намудгил метавонед дархост кунед. Иам ами се либосаш 200 сомон хулос. Ина диден аҷоибак игли бо воймай бадаш се либосаш 200 сомон. Ана иам ҳама хел аз продажа дафтодагиай. Ишам ҳама хел. Шумо метавонед ки аз ҳамаш як либоси гирен сета мешад 200 сомон. Албатта аз якташ се либос неву, аз ҳамаш я либоси. Хулас ина бинед, иам гливоимаи хушрӯ, иам распродажа. Ҳамашон бовар кунед паплинои хушрӯвай. Се либос 200 сомон, гулои беҳад фасони пеши бозор. Духтаракон навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. Касе да ки дар кор бошад амин материало нависен, доставкара мефаҳмонам. Доставка фақат дар дохили Тоҷикистонай. Боқӣ саломат бошен. Хай.